شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر لما تذل نفسك قل يا ربي. ассалому алайкум дӯстони азиз, занҳои тоҷик. номи ман розия аз канали дузанда.ру. канали ман танҳо дар бораи дузандагӣ аст. мисол, чӣ гуна духтани куртаҳои замонавӣ аз ҷумла куртаҳои тоҷикӣ, миллӣ, платьяҳо мебошад. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам даромада канали маро дастгирӣ кунед. барои занҳое ки хоҳиши ёд гирифтани дузандагиро доранд, бо тамоми нозукиҳояш мефаҳмонам. куҷояшро нафаҳмидед, ҳатман дар комментария нависед, ба шумо ҷавоб медиҳам. умедворам ки ҳамаи ин меҳнатҳои маро беҷавоб намегузоред. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ассалому алайкум дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дуромада дар ана ҳамин канал подписатсия кунен, аз номи канали мо салом расонен. мо бениҳоят шод мешавем. силкаи каналаш дар якум комментария закрепино мешавад. дар иҷа боша дӯстони азиз, пеш омаданам рафта ман ҳамихе харид кардам. азбаски дар иҷа райҳона мефурӯшанд. ман райҳона ки беҳад дӯст медорам. камтар барои хман хали зелено гирифтам. пиёз, райҳон, укроб. баъд чанг кашида буд ки мандаринои нағз намедидам. дидам ки мандаринои хушроомадиян камака гирифтам. гуфтам яке талх набоша, мандарини свежи калон калон. камакак мандарин гирифтам дар иҷая. баъд бачаи калони ма бебанана метона. камтар бананаш гирифтам. хай сев певушгон гирифтам. чизе ки дами ай пешам буромад бигем гирифтам. и магазинои мо ки қишлоқай ҳама вақт чизи свежи хушро намеёвӣ. баъд якта варени малина гирифтам барои хидмат, барои чой пой кардан саҳаро нағз мебинам. ба камтар нимхали помидор гирифтам. баъд нимхая кефира ба кекс гирифтам даку дако. воса нимхай камакак барои дили хидам бигем харид кардам. дар иҷа фотимаҷон омада. бочаҷон шағам дудистай намехӯраву мегира мешкана мепартоя. дар иҷа боша мо дар электричка рафтаистем, барое ки муҳаммад Мустафо бениҳоят гирия кардан, нахостанд ки мо дар мошини майда равем. мошини майда ки тангай раҳ дарозай дилгир мешаванд. дар ин электричка бозӣ карда мераванд, хоб мераванд, сиркнак мекунанд бигема ҳар хела карда. барои ҳамин қадр дар иҷа мо дар электричка омадем. салому алайкум дӯстони азиз. иҷа ман саҳар каси оғул омадам. уже ман тамом кардам. ҳамаи чӣ додам шона. и такай калон мунабастагие чӣ хеле гуфта будам мезанада. холи партофтестай пашмак партофтестай. ана и бизичора бинем чанд кайшдиян. калон шидияна. чанд кайшдиян намё ҳама ҳам бизичакои майдаан. дар яхтина моҳи намидагӣ мақсад ана микашидиян намё ҳамаш бизичакои майдаан. ина бит дар болои қадимарос истода шир шондодам, очо шонда маконда серавно дилпирӣ гуфта қапида ба дасти худам. ина иш ёдам кардиян би чӣ хема чакм дорам. ёдам кардиян ҳамаш дами гирдаки ман. ина би хосида иҷа райоҳан дар иҷа бизо ҷанг доранд. иёра кордор шудан дар кор нестай. ҳозир дар иҷа бодата ваяй умшчай гӯспанди таваллуд кардагӣ ҳай нишонтон метам. бро мефаҳмида тоҷикиро мефаҳмида. анаи бизичакатни аночигим ан ин миги ҷои бурам рафтесиянай пиштам. ана иҷа бизичакиҳое ки баъди ма таваллуд шидагиянд.
ё адер наҳан обшон овардам ка авёз додам хӯрдан. Ина бина восуда ҷаё майдаҳако и куҷои брамай гаштам рафтем. Ҳечи нагумшам қатим хона медроям. Иёра хоса ҳуй додагим дар рӯи ҳавли ҳаво гарм акак плюсовояй. Айш фиро чаки дестай бери гарми хушру даоҷа палаткара тыннак кадем вай кадем. Номишчай каҳпаҳ да болои палатка мондем ки каси барфо яҷоя нашава. Мақсад вақти хӯрдан да хинак нахӯранд, хушру бихӯранд. Ина хулоса ина мехай дӯстони азиз. Ина бизичаҳако аллакай самостоятельно каҳ мехӯранд, ҳамаи чӣ мехӯранд, авёс мехӯранд. погодаи мо барфу ҳам хестодан ки хеле шиштестай ба фикрам ки барфу шиштестай да замин. Инамиҷа гӯспандом каҳ хӯрдестиян даоҷа сатилашона приоб кадам. И лагандо пури авёс будан, ҳама даҷа қаторак буд, ҳамара хӯрдан даоҷа каҳ хӯрдестиян. хулоса ё то шава да инамиҷа мегардам, бо шав меом, шав не хай пеш ягом соат пеш ай намозои шом мебиём, бо ай саркаҳшон мекунам, овшон меёрум да и дрини хонашон, баъд маҳкамшон мекунам. инам хе хулоса ҳама бозӣ доранд, ҳама хирсанд, медроянд, бифорашон даршон ҳуяй дамиҷа медроянд, меброянд. хела ва хела осон шуда нигоҳ кунишон. ҳаво ки гарм шуда дига ин мидаршона ҳуй мекунӣ ҷо ки ризки бидан қин буд. ана ҳозир хела осон шуда бина ёхчон ка хӯрдестиян. инами ҳамо бизичаҳояй кадоме дида будан наворои пеш чанқаки будан. нами шохча бировардиян, шохчаҳакои хушрӯчаҳошонаби баноз хӯрдестиян. ҳар ка ҳаста яхе қати очоҳошон гаштестиян яхелаш ва ёш ки очоҳошон ами аввал ки раҳ намедод ва ёш намхе адел намегарданд. ёра қапонда айсан хе макондам беркам кам шамол лекин шамоли хинак нест, шамоли гарми хушрубай ва ёш да ӯ пеши ҳавлӣ бозӣ доранд. онамиха дӯстони азиз, инаи бузум ҳолиям назоидай, намедонам чӣ бало дора. ҳолиям назоида, инак чанд қашид ҳама зоидан, якта ҳами монд назоида. Сабаб дар чӣ боша намедонам. созай мегарда, мехӯра, мешина, мехиза. ҳолиям назоида, шикамшамта чоғара гашта. ина иё ё хелла калонаки хушрувакштиям гаша бина пардезда бозӣ дорам. дӯстони азиз, хулоса то охири навор бо мо бимонед. тамошобинони азиз, кадоме ёд дошта боша, инами гашнич укробора ма пешай рафтанам шинондагӣ будам, 1 сантиметри биромадагӣ будан. бине чӣ хел хушрӯ шидиян. кадоме гуфта буд ки дар хона намешава. ин нашидам дӯстони азиз, ҳаракат кунен, иншааллоҳ ки мешаванд. пиёзом қоқ шидагӣ будан. рости гап омадам ки пиёзом қоқ шидагӣ. пиёзома ҳами хесра заканда ҳамаша партофтума. айсар пиёзои 1,5 савд шидагиёрам гирифтам. боқӣ мондан хе пиёзора ҷавсак бигем наздикак шинондам ки бисёр кунанд, бисёр пиёзи сабз шава. сирано имма барои калоншавиш нашинондам ку фақат барои баргшай. инам хе гашничоне ки аҷоибот хушрӯ шидиян. бинен дӯстони азиз, укробо баланд шидиян ай гашничодав. бениҳоят химша бисёр шинондагӣ будам. ҳами хе зичак биромадиян. тамошобинони азиз, да иҷа абед вай кардам. пешай маданон шавҳарам якта гӯспанд киштагӣ будан.
анами гӯспанда ҷӯшондум, простам хе гӯш ҷӯшондум барои кӯдакора. Дар иҷа хай инам хали майда чайда гирифтам. Висмокати кӯдако 6 обед мекунем. И гӯшта бигем просто да овнел қати приправа ва қати майда чайдаш маг чихе бигом приправа месале соли хайком хали қати ҷӯшондум ба мазаки хушромадаги мулоимак пухтай мулоимаки хушро пухтай мисда ита якта чой да мекунем. кӯдако чоя намехӯранд, бароям қадар чойник чай майда ҳаст барои хизматам кардам. чой ба мазаи хушрӯй. сипсиҳи бачам назанӣ бидим ҳамхи нарман. биё бачам. дӯстони азиз, кадоми хурдеста боша иштиҳои таом ва мо низ иштиҳои таом. дар ҳамин ҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. худо нигаҳбонатон.